баъди лату кӯби бераҳмона як тоҷикистонӣ дар бемористони Волгоград бистарӣ шуд. Рӯзи якшанбе 13 декабр дар шабакаи иҷтимоии фейсбук акси шаҳрванди Тоҷикистон гузошта шуда зери он зикр гардид, ки ӯ бо осори захми лату кӯби бераҳмона дар бемористони ёрии таъҷилии номери 17 шаҳри Волгогради Русия бистарӣ шудааст. Дар ҳамин ҷо акси шиноснома ба ном Маҳсатулло Раҷабов аз ноҳияи рӯдакӣ, соли таваллудаш 1973 ба интишор расида қайд шуд, ки ин мард санаи 3 ноябр барои кор ба Русия омадааст. Корбарони шабака, ки ба бемористон ба аёдати ӯ рафтаанд, иттилоъ медиҳанд, ки вазъи солимии ӯ вазнин буда дар хуни ӯ машрубот ошкор шудааст. Дар ҳамин ҳол намояндаи расмии сафорати Тоҷикистон дар Русия Муҳаммад Эгамзод ба Азия Плюс дар ин робита иттилоъ дод, ки баъди чопи ин матлаб дар шабакаи иҷтимоии фейсбук сафорат таъҷилан бо сардухтури беморхонаи мазкур дар тамос шуда аз ӯ дар бораи вазъи ҷабрдида пурсон шудааст. Айни замон Раҷабов дар шӯъбаи терапия бистарӣ аст. Мо ба раҳбарияти диаспораи тоҷикон дар Волгоград дастур додем, ки ба аёдати ӯ рафта кӯмаки дастгирӣ намоянд. Сафорат минбаъд ҷараёни ин ҳодисаро пайгирӣ мекунад, гуфт Эгамзод.